Ин мардума, додарҷон, зиндагӣ маҷбур кардагиай, ғарибӣ омадагиан. Агар не, ҳеҷ ка намехоҳад ҷогаи гарм шахинак кна, ай пеши отаву очаш хеза биёя, дар ин мулки ғариб ин қадар дар ин хинукиву дар ин гармиёву дар ин баландиву дар ин пастиё кор кунад. Фаҳмидӣ? Ту гӯспанди кар касе ҳастӣ ё ягон подавони бақувват дорӣ, ай қафо ҳеш-ҳеш кара бурде сайта, ё ки ягон язнатай, шӯи апатай, шӯи хоҳартай ягон вазифа дора, хута тура дар баракаш ҷо кардагиай. Гуфти, ҳамн гапо ҷоакат гармай, барои авай хеле нависондастем. Як бор хе, як ғарибӣ биё, як бор фаҳм, границаш чиай, документаш чиай, ай чизо як бор огоҳ шав. Баъд як чизи дигар, бародар: зиндагӣ ҳама якранг нест, фаҳмиди? Агар зиндагӣ ҳама инсоният якранг боша ку, зиндагӣ бемаъне мешавад. Ин тақдиру насиб, моро тақдиру насиб гирифт, ба мулки ғариб оварду, ғариб карду, дар ин ғарибӣ қадар кору фаъолият мекунем, фаҳмидӣ? Ҳар гапи